ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд ҳамон мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотчам дар WhatsApp имо экранмода рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи сечкаҳои объёмники, сифатҳои баланди американка ҳастаи Toyota Corolla, Toyota Camry 2, Opel Vectra A ҳастаи Opel хечбек нархҳои арзон ҳастаи Daewoo Matico ки нархи арзон кардем ва Opel Astra дар кузофи караван ва Hyundai яъне ки Daewoo Leganze ва дигар мошин ҳастанд ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин дар кор ҳастед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 141 сомонӣ навор асар мегӯям. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания хуберо ба шумо тавсия метавонем ки Грузоперевозка Ака Ёқуб. Ака бурӯи шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МК, территорияи аэропорт, метро, территорияҳои Дача, обшин аз ҳамин территорияи Московский област Лебуриж омада бурӯи шуморо мегиранд ва самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Варзоб, Турсунзода, ба самти Хатлон, шаҳри Бохтар, Калхозобод, Панҷ, Данғара, Кӯлоб, Восте, Фархор, Уялӣ, Хумсангир, обшин ҳама тарафҳои мақсад Хатлон ва 25та ноҳияи территорияи ҳамин Хатлона ва территорияи Душанбе ҳама ҷош оварда мерасонанд. бурӯи шуморо аз рӯи килош яъне ки ҳисоб мекунанд. агар шумо аз намекунанд, мо гап зонем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. сета рақама ки ҳар се рақамошон дар WhatsApp имо доранд. инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кати омада бурӯи шуморо аз ҳамон ҷойи хоб, аз ҷойи зистон худашон қабул мекунанд. марҳамат, ба шумо тавсия метавонам боатона соҳ саломат ва бо дили пур дар ҳамин Ака равон кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаст ки Mercedes-Benz C-Class сечка объёмни элеганс полни американка. соли бароишаш 2000 сол ҳаст ки сӯишреш газ бензин объём мотораш 2 литра, коробка автоматай, сайстани мошин мега беҳтарин бен сайстани тоза. мошин полни элеганс американка тоза. кондитсионер, автопилот, хоб спорт, кожаный салон, лифт, люки шишагӣ. лабаҳоиш мегӯяд полни худ, мақсад ки вақти борон мезана автоматически худуш боронда худуш кулучат мешавад. мошин бадрон чотка ягон камбудӣ надорад. хоб нархи мошина мегӯяд 94 000 мегӯем. бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи 9 километрда. 4 балон пачка, дискови рамашка ҳама ҷош кор мекунад. ҳамаи намуд комфорта дорад. дӯстони азиз ки ҳама ҷошон кор мекунад. хоб агар пули мошина агар дар территорияи Москва тен мешавад ки аями картан партиен яъне қабул мекунанд ва мошина метавонем аями хонашон гирем. мошин бадон арзанда аст ки мошине ки мақсад ки ҳамаи намуд комплектатсияи якм сорта американка элеганс якм сорта ки ҳамаи намуд варианта доранд. 94 000 сомонӣ аст бо арзон мекунад. ҳамин мошино бовар кунед 110 000 сомон кам нест. ҳамин ҳамхали комфорту ками кам 110 болоанд. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон ки 24 соат кор мекунад ва дар ин рақамҳошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст шуданд. ҳам арзон мекунад, ҳам дар Москва пулшам тем мешавад. марҳамат, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1990. сӯишреш газ бензин объём мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. фақат камбуди мошин ҳамин як краска мекунем. тамом дигар маҷои мошин мега сатфаи мошин хеле ки як даст гаштагия. мошин бадрон 100% документош не ки бурчаги задаги пуштаги мегад умуман надорад. моторш мегад нав кадаги айҷош заводи мешавад. мошин мегад мошини падарам мега мошини мусафеда мега мошина яъне ки як даст гаштаги мошин ҳама ҷош мегад чоткаи пӯшидагӣ надорад. нархи мошина мега 17 000 мегӯем. бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. ва дӯстони азиз, ягон Opel Sedan солҳои 97 боша мега алиш мекунем, болоиш мега сум метиҳем. ба Opel Sedan алиш 97 сол боша болоиш пул метиҳем. агар кадоме ки ай мошина сум ката мега нархиш 17 000 сомонӣ аст бо муомила дошта. кузофи мошин мега тоза, фақат расход краска мекунем. тамом. якумаш рақамҳои TCL дасти 71 ахираш, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. шахсоне ки мехоҳанд алиш мекунем варианти худтона пешниҳод кунем ва ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва WhatsApp ҳам доранд. мошинча мега чотка, фақат краскаи холӣ мекунед. тамом. марҳамат, занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хечбек светои сафед танировкадор неки нархи ахирон. соли барои 1697 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простои коробка механика сайстени мошин мега чотка. мошин мега 4 та балони 90%, 4 диска, 5 моҳи дига ҳуҷҷат. дӯстони азиз, яъне ки танировкашам 5 моҳи дига мондага, мошинча мега чотка. хоб хай салом, монитор ҳама чӣ дорад. нархи мошин мега 28000 сомонӣ аст. нархи ахиронша дига ягон арзон намешавад. ва дӯстони азиз, алишам намешавад. мошин чотка мега 5 моҳ танировка дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробода. нархи арзон 97 сол светои сафед, мошинча чотка мегад. нархи ахироша илтимос мега беҳуда нороҳат накунем. хоб ин ҳами рақамҳои Россияи соҳибшона ки прамои рақамҳои Россия ва дар рақамҳошона WhatsApp-ам дорад. 28 нархи ахироша мошин дар Нуробода, ин 28 рамети мега мошинчара ҳай мекини мера. хоб кадомито ки мехарем маълумотои пураша аз рақамҳои поёмода маълумот худтон гирем. ва агар шумо ҳамхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан реклама кардан бошад, маълумот роӣ кунем, мо рекламаш мекунем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чӣ дорен падилчаш кунед. Салому алейкум бародари аҳли ислом. ин такси граница ина бародар гавзан. Салому алейкум бародаро. Бачаҳои ғариб ҳама каса созен хубен, саломатон хуба. ҳама тинҷа ка. ин ҳама соқ саломат хай граница рафтем. омадем нами атақати нақай мошинча, нормал мирада. соқ саломат рафтем омадем нақади бачаҳо я бачаҳоро шон така. салому алейкум бародаро. айна роста мегай бародари мо рафтем мақсад суқ саломат омадем дар шӯқати мақсади гап ки раҳ рутинҷа метонем ки ҳами акада алоқада бироем ҳами акақати ранги мо мақсад мебара суқ саломат меора иншоалло ки ҳамаш тинҷа. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки Toyota Camry 2. соли барои 2008 сол ҳастанд ки сӯйшӯриш бензин, объем мотор 2.5 литр, 2.4 литр, коробка автомат. сайстани мошин мега ҳолати хуби техникада, мошин мега Америка. 2.4 Америка, бензини холӣ, 2008 сол, намхали свет. нархи мошин мега 90000 сомонӣ аст. ягон сум хай муомила мекардагистанд ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдада. 90 дӯстони азиз, 2008 сол Америка мега хай бухтон маълумотои пураша мегирем. фақат илтимос мегад харидори аниқ мега беҳуда нороҳат накунем. марҳамат, шахсоне ки мехарад занг занам. ва дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимае ки мехаред, танҳо дар таги комментара нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим аст. агар ки мо ёфтем, дар видеои оянда пешкаштон мекунем. навора то охираш тамошо ки лайкотона фаромӯш насозем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки Opel Astra G дар кузофи Caravan Universal. соли барои 2002 сол ҳастанд ки сӯйшӯриш газ бензин, гази евро 4 ҳам дорад. объем мотори 1.6 простой, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. мошин мега инжектор, газ бензин, гази евро 4, краскаш мега заводской, 4 та балон мега нав, ҳуҷҷат мега дорад ва маълумоти иловагӣ мега тариқи телефон. нархи мошин мега 48000 сомонӣ аст ва мошин аст дар территорияи шаҳр. рақамошон якташ намедонам чия дуюмаш мегафон аст. дар рақам дорад ки шахсоне ки мехарем маълумотои пураша аз ҳамин рақамҳо гирен. бо 4 дискаи рамашка дошта хай светои сол мошин мега чотка. кадомито ки мехарен маълумот успед кирем, мошинчара арзон када гирен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки Daewoo Leganze. соли барои 1998 сӯйшӯриш газ бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техника. расходи мошина нагуфтем ки мақсад ки мошин чӣ расход дорад, чӣ надорад, иша нагуфтем. мошин хеле хеле сайстена аст. нархи мошин 10000 сомон. ака чанд қа арзон мекна намека инаша нагуфтем ва мошина мега клиентош бисёр аст. агар ки мошинча савдо нашуда боша, метавонед шумо савдо када гирен. 98 сол мошин дар шаҳри Ваҳда 10000 сомон. рақамошон мегафон. насиби кадоми шумо ки боша, метавонед мошинчара мақсад ки аями соҳибаш харен. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед. чӣ реклама ки дорем маълумот роӣ кунем, рекламаш мекунем. аз кадом маркаи мошине ки лозима нависен, мо ёфтем пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастанд ки срочная Hyundai Elantra. соли барои 2010 сол ҳастанд ки сӯйшӯриш бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега соза. мошин мега Америка мега соҳибош, мошинча мега документош то
моҳи феврали 2024 яъне ки 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад, тонировка дорад. хуб ҳамаш опшн қоидави тонировкашам 1 сола дӯстони азиз, ҳам документ ҳам тонировка 1 сола. балонш мегӯяд нав, ягон кор надорам мега мошин мега фақат мегӯи ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 78 та мегӯем бо савдо мекунем ва мошини қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи восе бо рақамошам падаркаб дар рақамое ки дар номерои ҳастаи номероишам падаркаб 78 таи мошин дар ноҳияи воседа қарор дорад. хай мошинча дар навор бен ё дар суратош хуб тухтесай. хоб ина рақамошон мегафон кадомида ки мақсад ки лозима маҳқул кадаги ҳастай бо занг занен маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. агар шумо дастгирӣ кунед лайкотон намонед ва чӣ мошине ки шумо хоҳиш мекунед мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки Mercedes Benz C-Class сечка сафед простоё. соли барои 1695 ҳастай ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра коробка механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай сайстайнои зури як сайстайнои средня ҳолати хуб да мега чотка мерава мия. 4 ҳолати балонои ҳолати корӣ дорад ки простои балонои 60%, 4 диска светои сафед. нархи мошин мега 35 тай бо муомила мекунем. ва мошинча айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеда. рақамошон дар поини видео кадомида ки лозим аст занг занед маълумотҳои пурраша асосан бо мошинча бадрон люкам доштай. успед ки мошина савдо када гир. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай ки Daewoo Tico нархи арзон срочна. соли барои 1997 ҳастай ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 0.8 литра коробка механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 0.8 литр эканони мотор як дона сурат доштае. фақат ҳаме ки як дунаш камтам хеле сарапи надорад. мошин мега дига соз астае. мошин ҳолати корӣ дае. мақсад ки инам хеле састе набошад, кор мекунад 100%. нархи мошин мега 8000 астае бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Рудаки Ленскида. рақамошон мегафон кадоме ки успед карда мошинчара савдо када гира. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.